ҷаси Истиқлол рӯи каломи шумо ҳастам, тамошобини арҷманд ва бояд қайд кунем ки нисбат ба бозии даври гузашта ки зидди Равшан бозӣ карда буд Истиқлол ва бетағйирот ҳайати Душанбе низ нест ки акнун даста зери роҳбарии Алиёр Ашурмамадов дар чемпионати Тоҷикистон бозӣ мекунад, чун шикаст хӯрад. Садояшаки дора баҳо мегардад тамошобини арҷманд ва якҷо бо шумо ин бозиро тамошо мекунам ва Хуҷанд бисёр аз одамон албатта мунтазир буданд ки Хуҷанд муқобилати хуб ва баробар нишонда метавонад. Ба чӣ гуна гол! Иззатулло Рӯзиев ғайри чашм дошт, тӯбро ворид дарвозаи худ мекунад ва Станислав дигар бора мутаваҷҷеҳ мешавем. Мишинка партофта анҷом медиҳад. Иззатулло Рӯзиев бошад бояшро каме нодуруст мегузорад ва тоҳол ҷасур аст. Тоҳол албатта ки бисёр хуб мубориза мебарад. Зарба ҷониби дарвоза Рустам зарбаи ӯ ва гол. ҳолати нобозӣ набуд ва ба осонӣ Истиқлол голи дуюми худро низ ба дарвозаи Душанбе мезанад. Ба ин зарба дигар бора таваҷҷӯҳ мекунем. Дар ҳолаи такрои Алишер Ҷалилов пас бисёр хуб медиҳад ба Манучер. Зарбаи Манучер. Иззатулло Рӯзиев бо тани худ албатта бо як фидокорӣ инҷо зарбаро бармегардад, сад мегузораду айб гардид ва ҷолибияти он гум шуд, зеро ки Душанбе кам ба ҳуҷум мегузарад. Истиқлол бошад ва хоҳиши зиёд надорад. Зарба ҷониби дарвоза ва гол! Голи сеюм низ вориди дарвозаи Душанбе мегардад. Шавем аз камери рост Алишер Ҷалилов тӯбро мешавад. партофи Тиюв ва воқеа бо усули қайчӣ Алишер Ҷалилов пас аз партофти бародари худ ба азояни гол даст меёбад. Имтиёз худ накардааст. ирсоли тӯб ба дохили ҷарима гол. Зарба ҷониби дарвоза 4-0. Зоир Ҷурабоев пас аз партофт аз канори майдон дар навораи такрорӣ мутаваҷҷеҳ мешавем. Алишер Ҷалилов тӯбро ирсол мекунад аз пеши Зоир Ҷурабоев қарор дошт. ва гол. Боз гол. Тамошобини азиз, дигар чӣ бояд гуфт? голи панҷоми худро бозингарони Истиқлол мезананд дар ин рақобат пас аз партофт аз кунҷи майдон. ва имрӯз ҳар дуи муҳофизатгарони канори Истиқлол гол задан ҳам Зоир Ҷурабоев ва ҳам Ваҳдат Ҳанонов ва акнун бозии зидди Душанбе аз ҳама бозии сер гол аст барои Истиқлол, зеро ки садои штаки довар ба ҳама мешавад. тамошобини арҷманд ва ин рақобат ба анҷом мерасад. 5-0